салом апаҳо, хоҳаро, дузандаҳо, бонувони зебо, модарон. Имрӯз ман ба шумо манами хел тарзи духтани эзорчаи детскиро нишон медиҳам. даже калонодам мешавад духта. материалаш бамбук аст, бараш як шастай боваркини бозорда амха арзон метавонед худтон айно гирифта барои кӯдако пижама бидузен, арзонтартон меғалта. Бари материал як шастай рости гап ба 1000 меброя. ман 1 метр гирифтам, рости гап 1 метрам камтар буд, рости гап гирифтам ба духтарчама эзорчаевам хели пушак бигем духтам. як 60 ки бошад ду тақсим кардем, 80 сантиметри шид, ман хел ду тақсим кардам бовая буридам. ҳар як кадомша бо болои ҳам ховондем. ман хел болои ҳам ховонда эзорча пора мекунем. мешуд ки дурун ба дурун мондам хе болои ҳам пора кунам, дарун будагиш рости гап дар дарун кулула зад. барои ин қадр отдельно кардам, осонтар ғалтид. ман ҷои миёнша 25 сантиметр гирифтам, дарози ҷои ширинкаша барои то миёнша рафтана 32 сантиметр гирифтам, барое ки резинаи худаш қатӣ таъ мехӯра. онро нимкуллам хе мекашем. поёнша чанқе ки худтон кушодӣ хоҳен, кушодак хоҳен, кушодак, борикак хоҳен, борикак. баъд мечаспонем хе се кунҷа. ҳамаш ҳозиражда як хел омадагиай, аз боло ҳам ҳамаш як хел омадагиай, аз ҳамаш тарафа. оз вақте ки буридем инҷаро ки буридем, баъд чихел пешаш бояд пушт ай пеш фарқият куна, чихел пушташро зиёд мондана. инашам ҳозир дар ҳамин ҷо ман ба шумо мефаҳмонам ки чихел пушташро зиёдтар мегирем барои вақти шиштан аз пушти кунуш, аз миёнаш нахам ба поён. мана ҳозир ҳамаша якҷоям хе мебурем. эзори оддӣ шид. ман хе чихел ки эзор шарвара пора мекунем ко анам хе эзор биромад. ҳарду иноро болои ҳам барои шумо хе мемонам ки шумо бифаҳмен. барои чихел пешаша озир 4 сантиметри мебурем. 4 сантиметр хе то нимша то болои кунанӣ фақат як пара хе ду тарафа мондам. оз дар шумо хуштар маълум меша. ҳамин болонгиша фақат ай тарафи боло 4 сантиметр, ин тараф 4 сантиметр, ин тараф чен кардаму то манами секунҷагӣ фақат як тарафша, ҳардуша гирифта намебурем. қавати болоша фақат ин тарафи пешай. манам хе тарафи болоша 4 сантиметр камакак боло то нимша, то ними ҳамин байн мебиёяд ку байни дарзи бар бигем меша, то ҳамҷара мебурем. ман 4 сантиметр боло зиёдтӣ кардагиай. ин барои кашиш натия резина вақти духтанда ай тарафи қафо. анака ҳамаем 4 дарза мечаспонем. қа дарзи бисёр надора хоҳаро. осоне ҳастае ки духтанаш ҳамаи дарзора мечаспонему. мана аз тарафи қафо ки болош буд, ман як латачае монда духтам ки ҳамун кӯдак бифаҳма ки куҷо қафошай. манам хе мешава бинед. духтарои хушрӯ метавонем бирен ай бозор бигирен, нархшам арзонай, баъд духтаншам осонай. хитонда медузен, пижама медузен, ҳарчи. бо ягон ҷош нофаҳмоӣ бошад нависонед хоҳаро.